ассалому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаи саломати хубай нигоҳ кунен. бори чандум шид ман нами нуқтаи савдора шумода тавсия мекунам. нигоҳ кунен, борошон ҳамаш ҳами магазин 50 сомонай. беҳад борои фасони хушрӯ доранд, навинкаҳои аҷоибот овардагианд. бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 11-12 дарвоза ина 49 магазин, ряди магазинҳои шишагӣ. нигоҳ кунен духтаро интихоба беҳтарин двойкачаҳои духтаронаву писарона. ай навараждёни сар карда то чанд солара дорен? аз навараждёни сар карда то 7 солара шумо дар иҷа размер меёбен духтаро. нигоҳ кунен ҳамқа хушрӯчаян ки двойкашон да гап нест. ҳар он чизе ки мебинен анамин нуқтаи савдода 50 сомонай. ина марамат ҳозир ма дигар наворошам нишон метиҳам. дар дигар наворо ами навинкора ҳатман тамошо кунен. рақамашон ҳаст, страничкашон отметить кардагим. будроем бо подписаться кунен, тез борои навинка мебиёранд. шруги двойкачора бинен духтаро ҳамқа фасончаян бо начос дорак ҳамашон 50 сомон. ина марамат ами нуқтаи савдода чизе ки мебинен 50 сомонияй. мана марамат анаи ёям хушрӯа начос доранд бо трёхниткая, материалшон трёхнитка беҳад фасон. то 7 солара размер ҳаст. 50 сомони духтаро нигоҳ кунен чанд намуд дора. мана беҳад арзон, беҳад хушрӯ 50 сомон. бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 11-12 дарвоза мешавад духтаро. магазин рақами 49, ряди магазинҳои шишагӣ. мана ин намудошам ҳаст. ҳамино ҳамаш 50 сомонӣ. двойкача иҷа бисёрай духтаро. биёен ҳами магазин да ҳар он чизе ки мебинен 50 сомон нарх гузорӣ шудагиай духтаро. ва духтаро ира бинен иқа хушрӯчаяй двойкаи фасон 50 сомон бовар мекунен. ина нигоҳ кунен материалшам фасонакай 50 сомон шушта кудак да мепӯшонен. чанд та расветка дора. инами магазин да чизе ки мебинен духтаро 50 сомонияй. бозори Корвон тарафи Тилло бозор духтаро ряди магазинҳои шишагӣ байни 11-12 дарвозаяй. магазин рақами 49. марамат бинен моделакҳои фасони хушрӯ 50 сомон. беҳтарин интихоб бо аз ҳар яктае ки ҳозир нишон додастиян расветкаҳош аста. расветка бисёр доранд. инамиҷа ҳамаи чи ҳаст дохи духтаро бинен ҳамаш 50 сомонияй. марамат биёен. иқаё хушрӯчаян духтарако платишкора бинен. и двойкая аҷоиб фасонак. ина марҳамат каседа дар корай 50 сомон кардагиан духтаро. ҳозир ай пеш праздникҳои садико да мисол ина марамат метавонен гирен барои кӯдакотон 50 сомонӣ. размерошон аз ҳами 4-5 моҳа сар мешавад то 2 сола 3 солара. марамат ина 50 сомон. чанд та расветкаи хушрӯш астай. 50 сомонӣ духтаро. каседа дар корай рақамашон ҳаст дар рӯи экран. страничкашонам отметить кардагим. будроен бо ҳамроҳичонам суҳбат шавен. иҷа бозори Корвонай тарафи Тилло бозор байни 11-12 дарвоза 49 магазин, яди магазинҳои шишагӣ. и двойкачаҳошам хушрӯа бо материалшон драпай духтаро ғавси фасон шушта кудак да мепӯшонен. хушрӯи бадай. ҳанами двойкачаи хушрӯва шумо метавонед ҳамагӣ бо 50 сомон харидорӣ кунед духтаро. ҳамқа хушрӯчая ки материалшам хичам фасонакша бинен охе 50 сомон. мана двойкаи фасон 50 сомон. иҷа бозори Корвонай тарафи Тилло бозор байни 11-12 дарвоза 49 магазин, ряди магазинҳои шишагӣ. иша бинен бо чихе хушрӯ. ина марамат биёен ай пеш тамошо кунен духтаро. омада наметонен нависен, доставка дорена. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. размерои 1 сола то 3 солара ҳастай. духтарако бисёр хоҳиш карда буданд ки комбинезонои фасон нишон диҳед. марҳамат як нуқтаи савдора шумо да ман тавсия метиҳам. нигоҳ кунен чихе фасончаян. размерошон стандартана то 2 солара мешава. 50 сомон. ина барои тӯҳфа мегирен, барои фарзандотон мегирен. 50 сомонӣ беҳад бо расветкачаҳои хушрӯ доранд. бозори Корвона иҷа тарафи Тилло бозор байни 11-12 дарвоза 49 магазин, ряди магазинҳои шишагӣ. ина марамат ира бинен чихе хушрӯай. молоимаки фасон бо чанд та расветка дора. диден аҷоиби зайчик будая гӯшак дорак 50 сомонӣ. ана баъд иҷа да бо дигар намудошам ҳаст. ина ёям фасонанд. диден чихе хушрӯай материалш драпая. мана баъд ина модел ҳаст. мана диден иёшам 50 сомон. хеле гуфтум барои тӯҳфаям хушрӯай, мисол барои кӯдакотонам гирен фасонай. ира бинен 50 сомон. ана инам до ҳаста иёшам фасонак. материалошон двух нитка ё бо шапкача доран качишон 50 сомон. ва иша бинен иши хушрӯай. ина духтаро шапкачадор
50 сомон. Ина киткат ҳам ҳаст. Аз ино чанд расветка нигоҳ кунед да. M&M's, KitKat чанд модел дора, ҳамаш 50 сомонӣ. Омада наметонед нависен духтаро доставкатон кунанд. Духтаро нигоҳ кунед курткачои фасона акция кардиян 50 сомонӣ. Марҳамат ина каседа дар корай рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Нависен даравакак доставкатон кунанд. То синфи дура размер ҳаста. Ина духтаронан то синфи дура размер ҳаст. Ҳозир ма дига цветошам нишон метем. Ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. Бозори Корвон айҷа тарафи Тилло бозор байни 11 12 дарвоза ряди магазинҳои шишагӣ 49 магазин хушругиша диден мана нархшон 50 сомон. Ана баъд ҳозир ҷада яд моделаки дига ҳаст. ёша бинен ёям 50 сомонӣ света музыка будоштая қахшра ёшаме духтаро 50 сомон. Размерои чӣ хелай? Размерои аймайда то 6 солара и то 6 солара размерои ами 1 сола сар карда то 6 солара размер меёбен мана 50 сомон. Светоша бинен чӣ хушрӯй. Хушруги двойкачара бинен духтаро бо ҳам қағавсакайра бинен 50 сомон акцияш да ино қиматиян леки ози акцияш да 50 сомонӣ кардияна. Марамад дина каседа дар корай биёен духтаро бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 11 12 дарвоза магазин рақами 49 ряди магазинҳои шишагӣ наи двойкачошам хушрӯ ё тедиян духтаро чанд та расветка дора қафасонаи размеро чӣ хелан ёра? Размеро 1 2 3 омада ки. Ая сола то 3 сола размер ҳаста. Ина марамад 50 сомон духтаро шута кудак да мепушонен. Ҳеч намешава материали тедира хитон медонен чӣ фасонай. Хулас инаи тройкоям ҳаст. Ёям 50 сомонӣ. Ҳамин магазин да ҳар он чизе ки мебинен 50 сомонай. Ина марамад омада наметонед нависен доставкатон мекунанд. Ина чанд та расветка дора ҳамаш 50 сомонӣ духтаро. Ина сершам хушрӯа тагангёшон бо остин дора ки фасонакай. Хулас биёен айпеш тамошо кунед духтаро омада натонен нависен шуна худчон доставкатон кунанд.